аксияи корвони дидор ки бо ибтикори кумитаи кор бо ҷавонон ва варзиши назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон дар ҳамбастагӣ бо мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон бахши кор бо ҷавонон ва варзиш комиссарияти ҳарбии ноҳия роҳандозӣ гардид ки имконияти хуби аёдат ва шиносоӣ бо шароити будубош ва хизматии сарбозонро барои модарони онҳо фароҳам овард. нахуст бо иштироки модарон ва сарбозони қисми низомии чорабинӣ доир карда шуд ки роҳбарияти ноҳия ва дигар иштирокдорон вобаста ба шароити хизмати сарбозон изҳори андеша намуданд. гуфта шуд ки хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон барои ҳар як ҷавон мактаби бузурги матонат, ҷасорату мардонагӣ ва далерию шуҷоатмандӣ ба ҳисоб рафта, бо шарофати истиқлолият ва сулҳу субот солто сол сафи ҷавононе ки ихтиёран бо дарки масъулият ва ҳисси хештаншиносӣ баҳри иҷрои ин қарзи шаҳрвандӣ ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар мепайванданд зиёд мегардад. лозим ба зикр аст ки таи солҳои охир бо таваҷҷӯҳи бевоситаи сарфармондаи олии қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии тоҷикистон генерали артиш муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар қисмҳои низомии мамлакат шароити хизмат барои афсарону сарбозон баланд гардида дар як маврид кадрҳои баландихтисос таъмин мебошад ки сарбозонро дар рӯҳияи хештаншиносию ватанпарастӣ тарбия менамоянд. пас аз ҳамоиш волидайни сарбозон аз шароити будубош, майдони машқу тамрин, нуқтаи назоратии тиббӣ, хобгоҳ, симхонаҳои таълимӣ, китобхона, ошхона, амбори хӯрокаву пӯшока ва нуқтаҳои шустушӯӣ ки бо тамоми шароит муҳайё буданд дидан карда бори дигар боварӣ ҳосил намуданд ки таваҷҷӯҳи ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон хусусан пешвои миллат нисбати сарбозону афсарон ва хизматчиёни ҳарбӣ бештар равона гардида баҳри адои хизмат дар сафи қувваҳои мусаллаҳ шароиту имконияти созгор фароҳам оварда шудааст. ман ҳамчун як модари хушбахт аз онам ки имрӯз фарзанди ман бо сари баланд хизмати модар ватанро адо намуда истодааст. имрӯз мо аз шароити ҷои хоб, ошхона, шароити зиндагӣ, хизмати фарзандони худ дидан кардем. як шароити хело ҳам хуб, ҳама рахти хобҳо бо як тоза, озода, аз ҳама асос дар зимистон ҷои хоб гарм муҳайё карда шудааст. дар доираи аксияи корвони дидор аз ҷониби мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии ноҳияи ёвон баҳри афсарону сарбозон дастурхони идона ороста шуда буд. бояд қайд намуд ки чунин аксияҳо дар дигар қисмҳои низомии мамлакат бо ибтикори мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳру ноҳияҳо баргузор карда мешавад.